дар манотиқи кӯҳии ҷанубу шарқи Афғонистон бархурди мусаллаҳона миёни нирӯҳои давлатии афғон ва гурӯҳи ҷангҷӯи давлати исломии маъруф ба номи доиш ҷараён дорад. нирӯҳои афғонро ҳоҷӣ ғолиб раҳбарӣ мекунад. собиқбандии маҳбаси низомии иёлоти муттаҳидаи амрико дар пойгоҳи Гуантанамо муқовимат бо терроризмро бар дӯш гирифтааст. бархурд дар ағбаи момон ҷараён дорад. бо хости худо ба зудӣ нирӯҳои мо пешрафт мекунанд. мо доишро ноком мекунем. онҳо нерӯ надоранд. ҳар чизе ки доштанд шикаста шуд. ҳоҷӣ ғолиб фармондеҳи бо таҷриба аст. ӯ ибтидо бар зидди нирӯҳои шӯравӣ ва баъдан бар зидди толибон ҷангидааст. аммо соли 2003 дар бинои ҳукуматие ки ӯ ифои вазифа мекард маводи тарканда ёфт шуд ва сарбозони амрикоӣ ӯро ҳабс карданд. дар ҷойи корӣ ҳоҷӣ ғолиб номаҳое ҳам пайдо шуд ки ӯро бо раҳбарони толибон иртибот медоданд. ҳарчанд як афсари амрикоӣ гуфт ки ин номаҳо зиёд эътимодбахш набуданд. ибтидо маро дар таҳхонае ки аз замони ишғоли шӯравӣ дар ҷалолобод мерос монда буд 1 ҳафта нигаҳ доштанд. маро ба бистари баста рӯи сарам либос кашиданду сипас сарамро ба зарфи саршор аз об андохтанд. ин даҳшат. 4 сол пеш ҳоҷӣ ғолиб бидуни эълони кадом айбе аз зиндони Гуантанамо раҳо шуд. ҳоло ҳоҷӣ ғолиб волии ноҳия буда ҳар субҳ бо сокинони деҳоти гирду атроф дидору гуфтугӯ мекунад. вале куштори бародараш аз тарафи толибон ҳоҷӣ ғолибро водор намудааст ки силоҳ ба даст гирад. ҳоҷӣ ғолиб мегӯяд вақте мардум ба маросими дафни бародараш омада буданд, маводи тарканда ки дар дохили гӯр пинҳон буд мунфаҷир шуда чандин узви оилаву хешу таборашро ба ҳалокат расонд. аз тамоми фарзандонам фақат ҳаминҳо зинда мондаанд. инаш он замон 4 ва ё 5 моҳа дар дасти модараш буд. дигар ҳамаи фарзандонам кушта шуданд. ин буд ки ҳоҷӣ ғолиб бо умеди қассос ба ҷабҳа баргашт. дар оғоз ӯ бар зидди толибон меҷангид. ҳоло ӯ бо гурӯҳи ҷангҷӯи давлати исломӣ ки таҳти фармондеҳии як бандии дигари собиқи Гуантанамо қарор дорад, даст ба гиребон аст. абдураҳим муслимдӯст барои миёнаравӣ дар байни як гурӯҳи ҷангҷӯи афғон ва созмони алқоида муттаҳам мешуд. вале 2 сол пеш аз ҳоҷӣ ғолиб бидуни эълони айбе аз зиндони Гуантанамо озод шуд. тибқи гузоришҳо муслимдӯст дубора ба гурӯҳҳои ҷангҷӯй пайваста аст. муддате мо дар ҳуҷраҳои ҳамсоя ба сар мебурдем. мо дар блоки 4-уми Гуантанамо будем ки аз 4 ҳуҷра иборат аст. мо ҳар соат барои нӯшидани чой ва тановули ғизо ҷамъ мешудем. ин дӯстии воқеӣ буд. вале аз он дӯстӣ имрӯз фақат хотирот боқӣ мондааст. ҳоҷӣ ғолибро куштори хешовандонаш ба мубориза бо ҷангҷӯён ҳидоят мекунад. ӯ мегӯяд муслимдӯст мардуми бегуноҳ ҳатто кӯдаконро мекушад ва аз ин рӯ ҳоҷӣ ғолиб ба ин ҳамсояи зиндонияш ҳеҷ раҳму шафқате надорад.